санаи 5 июл се ҳолати ғарқшавӣ дар обанбури қайрақуми шаҳри Гулистон ба қайд гирифта шудааст. онҳо сокинони вилояти Суғ буда аз тарафи наҷотдиҳандагони дастаи зудамалии раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании вилоят наҷот дода шуданд. ба гуфтаи Шаҳзода Бутаева, сардори бахши кор бо ҷомеаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании вилояти Суғ, сабаби ҳар се ҳолати ҳодисаи нохуш ин риоя накардани қоидаҳои обозӣ ба ҳисоб меравад. инҳо ҳам бошанд, ду нафарашон соли таваллудашон соли 2007, ҷинсашон мард, истиқоматкунандагони шаҳри Хуҷанд, маҳаллаи 18. як нафари дигарашон истиқоматкунандаи ноҳияи Масҷо, ҷамоати деҳоти Палдора, деҳаи Роғ, соли таваллудаш 1999, ҷинсаш мард, ки ҳангоми вайрон намудани қоидаҳои шиноварӣ ба ҳолати ногувори ғарқшавӣ гирифтор шуданд. сари вақт хабардор шуда онҳоро аз ҳолати ғарқшавӣ наҷот доданд. ҳоло вазъи саломатии наҷотёфтагон хуб арзёбӣ мешавад. мувофиқи маълумотҳои пешниҳод намудаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании вилояти Суғ, давоми 6 моҳи соли равон ҳолати ғарқшавӣ 7 ададро ташкил медиҳад, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 17 ҳолат кам мебошад. яъне соли 2019 дар вилояти Суғ 24 ҳолати фавт ҳангоми ғарқшавӣ дар дарёҳо ба қайд гирифта шудааст. умуман дар 6 моҳаи соли 2020 ҳамагӣ 12 ҳодисаи нохуши ғарқшавӣ ба қайд гирифта шуд. аз он бо сари вақт хабардор шуданд, 5 нафарашон наҷот дода шуданд ва ҳолати саломатишон хуб мебошад. раёсати вилоят бори дигар ба сокинон ва меҳмонони вилоят муроҷиат намуда эҳтиромона хоҳиш менамояд, ки дар рӯзҳои гармо ҳангоми ташриф овардан ба мавзеъҳои истироҳатию фароғатӣ, обутобгоҳҳо, шиногоҳҳо фарзандони ноболиғи худро зери назорати қатъӣ қарор диҳанд, онҳоро роҳбаладӣ намоянд, ҳаёти худ ва наздикони худро зери хатар нагузоред. дар ҷойҳои хавфнок ки оббозӣ кардан манъ шудааст ва таъкидан аз ҷониби ин ниҳод лавҳаҳои ҳушдоркунанда насб карда шудааст. ҳангоми мушоҳидаи ҳолатҳои ногувор ба раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғ бо рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед муроҷиат намоед. гузориши Саид Мухтору Саид Анвар барои барномаи иттилоотӣ хабар.